Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарон, ҳамин сурате ки шумо дар болои экран мебинед, ҳамин бародари мо Турдиёв Сафаралӣ Раҳмонович, соли таваллудаш 1967, истиқоматкунандаи шаҳри Ваҳдат. Бародарон, ҳамин бародари мо дар шаҳри Санкт-Петербург кор мекард то ҳамин солҳои 2000 то 2016. аз соли 2016 ба тарафи Турсия, Анқара рафта кор мекард. Як бор занг зад, тамом ба ҳамин халос. То ҳозир бедарак аст. Бародаро, ҳамин бародари моро ки дар ҳамин рӯи экран шумо мебинед, агар ягон хабаре доред ё ки ягон ҷо дидед ё ки адреса медонед, бародаро, аз шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар ҳамин номерои рӯи экран буда занг занед. ҳам ватсап дорад, ҳам имо 918 328 45 48. аз шумоно эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, бародарон, дар ҷое ки адреса ҳамин бародари моро ки медонед, як хабаре диҳед. раҳмат. салом дӯстони азиз, худо нигаҳдорто боша. хоҳиш мекунам видеоро диде акай Сафаралӣ гум шидагиай. мо ягон реклама мезанем, ягон чи намезанем. ба хотири худо ҳамин видеоро паҳн кунед то ҳамин бародари азиз ёб шавад. бародар як ҷое боши ба аҳли байта занг бизанем, бародари хешон видео кард. ростиш ҳар як касе ки гум мешавад ба хости худо ёб мешавад, ки шояд мо сабаб шем. қариб 98-99% бародар ёб шуда ҳастанд. мо дуюмбора дар экран монда шуна метунем. бачаҳо мегӯянд ки шумо реклама мемонед, мо ҳаракат мекунем ки ҳамон рекламаро тоқа партоем. як дуюмаш ки ҳамин ютуб инамихай дар гапи чап мешнавем, ҳамихай пасти буландии комментариё безем, ҳамқа чи сабр мекунем. ин ютуб ҳам як олами дига. биё ҳаракат кунем ки ҳамин оламе ки ҳастай ютубе дар назар дорам, ҳамин дар роҳи ҳақ, роҳи рост истифода барем, ба иззати нафси ҳамдигар нарасем. дӯстони азиз, дар ҳақ мудоҳагӯ бошед ва ҳаракат кунем, видеоро паҳн кунем, бародар ёб шавад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. масъалаи реклама мегӯй, бале реклама мекунем, бародарое ки боварӣ ҳастанд ва суме метиҳанд, каме зиндагии худмонро пеш мебарем. ҳама чиза дар рӯи экранам гуфта намешавад. худо нигаҳдор.